расадхонаи обу ҳавосанҷии мавзеи навободи ноҳияи Шуғнон дар водии Ғун ғафсии қабати барф 60-70 сантиметрро ташкил медиҳад. хунукиҳо бошанд дар баъзе мавридҳо то 25-30 дараҷа мефароянд. аз байни водӣ 186 километр қиттаи роҳи автомобилгарди Душанбе, Кӯлоб, Қалаи Хум, Хору, Мурғоб, Кулма мегузарад. нигоҳдории онро муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи ғунди ноҳияи Шуғнон ба ӯҳда дорад. аз рӯи иттилои сардори муассиса Атобек Шоҳибандаев, боришоти асосӣ дар ағбаи Кӯйтезак ба моҳи феврал рӯз меояд. имсол зимистон бар вақт оғоз ёфт. аз моҳи ноябр сар карда боришот ба амал омад. моҳҳои декабр ва январ бошанд ба се хунук омада ба истифодаи самараноки техникаи роҳсозӣ монеа эҷод намуданд. аз рӯи гуфти механизаторон ки васеъкунии қиттаҳои роҳи автомобилгардии байналмилалиро ба ӯҳда доранд, сӯзишвории дизелӣ дар даруни трактор ях мебандад. бо мушкилоти зиёд онро гарм намуда техникаро ба ҳаракат медароранд. новобаста аз ин мушкилот роҳи автомобилгард аҳамияти байналмилалӣ ки аз водии ғунди ноҳияи Шуғнон мегузарад ба ҳадди имкон васеъ гардида, ҳаракати ҳама гуна нақлиёти автомобилӣ бемамоният мумкин аст. арз медорад устои роҳсоз Мирзо Афзалхонов. ҳудуди мо 34 километр аст. хунукӣ 20-25 дараҷа хунукӣ мешавад. вазъият бисёр вазмин, сларка ях мекунад. ба мақсади беҳтар намудани сифати фаъолияти роҳсозон бошад, дар пояи ағбаи Кӯйтезак ва дар тори он нуқтаҳои нигоҳдорӣ ташкил гардиданд. 10 нафар роҳсозон бо истифода аз 3 даст техникаи роҳсозӣ дар пояи ағбаи Кӯйтезак навбадории шабонарӯзиро ба роҳ монданд. бо даво чихел пагӯш токшор омад. аз рӯи гуфти худи онҳо барояшон шароити мусоиди маишӣ муҳайё намуданд. хонаи роҳсозони навбадор бо батареяҳои офтобӣ равшан мегарданд. аз маводи сӯхту сӯз низ таъмин буда, аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон онҳо иловатан бо ҳаҷми муайяни орд ва дигар намудҳои озуқаворӣ таъмин гардиданд.